салом дӯстони азиз, мо мехоҳем бо шумо имрӯз як анҳамин хел торти се қабатаро тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин торт ба мо маҳсулотҳои зерин лозим аст: тухм, шакар, сахарни пудра, орд, загустител, сметана, равған ва посыпкаҳо. Барои крем бошад сметана ва дилала, загустител ва разрехител. Дар аввал мо алакай сафедиро аз зардиаш ҷудо кардем. тухмҳоро дар ин ҷо мо истифода бурдем 12 дона тухмро анҳамин хел лад мезанем. кам шакар андохта лад зада мегирем. Дар ин ҷо истифода кардем 300 грамм шакарро анҳамин хел лад зада мегирем то шакар об шуданаш бо сафедӣ. Пас он мо ҳамроҳ мекунем зардиҳоро анҳамин хел бо лад мезанем. вақте ки зардиҳо якҷоя шуд, мо дар ин ҷо меандозем равғанро 150 миллилитр равғанро ва дар ин ҷо ман алакай гирифтам 16 қошиқи калон ордро ҳамин хел меандозем ва якҷоя мекунем. ва ду пачка аз разрехителро андохтам. азбас хамири мо калон аст, барои ҳамин ду пачка разрехителро истифода кардем ва якҷоя мекунем то нағз ҳамааш якҷоя шудана омехта месозем. бояд хамир анҳамин хел бошад. дар ин ҷо мо аз қабати якумро анҳамин хел каме равған кардем ва хамирро анҳамин хел меандозему ҳар як қабаташро ба муддати 8-10 дақиқа дар тафтон мегузорем ва аз он майдатар ҳам анҳамин хел ҳар якеро мепазем ба муддати 8-10 дақиқа. ва дар ин ҷо мо аз кремашро аз сметана истифода бурдем. дар ин ҷо ман 1 килограмм сметанаи хонагӣ гирифтам бо 100 грамм сахарни пудра анҳамин хел якҷоя мекунем ва загустителҳоро бошад 2 пачка андохтам хел меандозему то ғалз шуданаш якҷоя мекунем. раҳмат дӯстони азиз ки бо мо ҳастед, моро дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои хуб менависед. ба ҳамаатон раҳмат. ҳамин хел коржи якуми мо аз 3 қабат иборат аст. ҳар як қабатро ҳамин хел крем мекунем, креми аз сметана тайёр шударо ва як хела тунук мекунем. ҳар як қабатро ҳамин хел мегузорему крем мемолем. дӯстони азиз, агар ба шумо маъқул шуда бошад, метавонед поделится кунед. мо хело хурсанд мешавем агар поделится кунед. ҳамин хел якум қабате ки аз коржҳои калон иборат буд. мо се корж буд ҳамин хел крем молидем ва ба қабати дуюм низ 3 корж аст ҳамин хел крем мемолем. ба ҳар 3 қабаташ ва дар ин ҷо мо дуюм қабаташро кардем. ба сеюм қабаташ нарасид сметана креми мо. дар ин ҷо дилаларо истифода бурдем. дилаларо тайёр кардем ва сеюм қабаташро низ ҳамин хел бо гирдҳояш бо дилала пӯшондем. ва дар ин ҷо боз дилаларо гирифтем, каме
красител ҳамин свет ҳамин рангро омехта кардем ва каме ранги коричневиро андохтем. боз тайёр кардем ду намуд барои ороиш. ҳамин хел ва ҳамин хел мо ороиш медиҳем. торти на он қадар харҷаш зиёд, хело зебо, бомазза. ҳатман тайёр кунед, пушаймон намешавед. ҳамин хел мо бо кремҳо оро додем ва дар ин ҷо мо истифода кардем аз мандарину киви ва анор. хостем каме оро диҳем. боз бо хоҳиши худ, бо табъи дили худ метавонед оро диҳед бо меваҳои дӯстдоштаи худ. хело бамазза меояд. ба ҳама тавсия медиҳем. ҳамин хел якум қабаташро бо мандарин ва киви оро додем. дуюм қабаташро бошад аз анор бо анор. ҳамин хел донаҳои анор. торти мевагӣ ҳам гӯем мешавад. ҳамин хел болояшро боз аз ҳамин посипкаҳо истифода кардем, каме оро додем. ҳамин хел тайёр шуд. ба ҳама иштиёи таом ҳатман тайёр кунед. осон, камхарҷ ва бомазза. дар ҷашнҳо хело зебо менамояд. хайр дӯстони азиз, то видеои оянда дар паноҳи худо бошед.